ассалому алайкум занҳои меҳрубон. субҳи ҳаматон ба хайр шодӣ бошад. иншалло ки ҳар яки шумо хуб ҳастед. имрӯз бинед чӣ хел ҳаво борон. ман кор доштам берунда, документҳо бояд тухӯри кадан дар кор. аису посилкама гирифта хона омадан дар кор. ҳамроҳи мо бошед дӯстонам. инам ман хона омадам, ҳамин хел посилкама гирифта омадам ва хостам ки барои шумо якта нишон диҳам ки ман чӣ заказ карда будам. рости идам наздик омадестай. ман барои ид барои кӯдако ҳамин хел коробка ва чӣ заказ карда будам. бинед чӣ хел упаковкаи фасон кардагиан. рости бовар надоштам ки ин қадар упаковкаи фасон мекунанд. бинед чӣ хел зебо бо якта ҳамин хел откриткача мондай ки штоби ягон касро дар рӯзи рамазон ман табрик кунам. раҳмати калон апай азиз, барои ин қадар заҳматотон хело миннатдор ҳастам. оли ман кушода барои шумо нишон медиҳам ки ман чӣ заказ кардам. рости чизояш беҳад хуб барои ҳамин чизои иду барои ҳамин праздникҳо чизои нағз дорад. на танҳо барои рамазон, балки барои ҳамин кӯдако чизои китобчаҳои нағз, растгоҳҳои нағз дорад. бисёр чизои хуб дорад. рости ман аввал якум борам ино заказ кардам. худо хоста бошад баъд бо заказ мекунам айно. ҳамин хел бинен коробкача барои рамазон, барои падаркаи кӯдако ва хостам ҳамин хел заказ кунаму баъд ҳамдавнашда ҳарчи дохта падарка мекунам кӯдакода. ин шарикҳо барои рамазон навистагӣ. ин қаша барои хона гирифтам, қадигаша барои ҳамин хел кӯдако. бинен чӣ хел зебо кардагия. рости вақте ки ҳамин хел чизоя мебинӣ ҳайрон мешӣ ки ҳамин хел чизоро чӣ хел тайёр мекарда бошанд. мошаллоҳ ба ҳамон одамое ки ҳамин хел ба вай ҳастанд, завқ ҳастанд ки штоби ҳамин одамо ба завқ шаванд, ҳамин хел чизо гирифта оро диҳанд. рости ман бениҳоят нағз мебинам ки хонаро оро диҳам ё ки ягон касро хурсанд кунам. имина кӯдакора завқ дорам, ҳамин хел фақат кӯдакора хурсанд кунам, фақат чизои необичне гирифта штоби кӯдако хурсанд шаванд. хай дӯстонам, ҳамин хел имрӯзам ба ҳамин ба охир расида истодааст. бинен ба шумоам писанд омада бошад, ҳатман заказ кунед то ки кӯдакои худатонро, хонаи худатонро оро диҳед, ҳама хурсанд. ин коробкачаша бинен барои бачаҷонам гирифтам, вай дуташа барои духтараком. иншалло ки қариб наздики ида ҳамаша ҳамин хел упаковка карда мемонам. бо шумода нишон медиҳам дӯстонам. дар инҷо боз закази дуюмамро нишон медиҳам барои шумо. ман аз фаберлик боз заказ кардам. чӣ хеле ки мебинед чизои фаберлик бениҳоят чизои нағз дорад. ба ман рости бениҳоят маъқул шудагиай. аз ин супас ман фақат аз фаберлик мехарам, барое ки чизои фирмини ҳаст. чӣ хеле ки аз магазин мегирӣ намедонӣ ки фирмаш чӣ. ино ҳама чизаш аз фаберлик вай сертификати ҳалол дорад. рости бисёр чизаш аз ҳар хел алафҳо тайёр мешавад. касоне ки хоҳишманд бошад барои заказ кардан, ҳатман барои ман нависед. ман номерои ватсап дама таги комментария ба мегузорам. касоне ки хоҳишманд барои заказ ҳастад, ҳатман нависед. бо агар занҳое ки хонашин бошанд, хоҳанд ки ҳамроҳи телефон, интернет, яъне кор кардан, вайҳора метавонанд нависанд. ҳамроҳи мо кор мекунем, мо барои шумо меомӯзонем. хай нағз барои худат мехарӣ, заказ мегирӣ. инам як вақти худата мегузарад, ба ҳамин овора мешавӣ. ман да ҳамин хел шампунош маҳбуб шуд. бениҳоят мо ҳама хушрӯ кардак. вақте ки сарта мешӯӣ, ҳамина палзама карда як бор шона мекунӣ. агар ки чанд рӯз шона накунӣ, мо ҳамин хел ҳавори хушрӯ мешавад. дезодорантошам хушрӯ. ин бояд ду чиз дига барои мардона гирифтам, барои шавҳарам, барои ид тӯҳфа карданиам. инқа барои худам, инқа барои кӯдако, инқа барои шавҳарам. рости ҳамин ҳама чизаш ози ҳама чизи хонаи мо ё аз ҳамин фаберлик шудагиай. боз якта дига аз ҳамин туш гирифта будам. вай карад аз туши зардаш гирифтам. инаша боз таъриф кардам. аз инам хостам ки гирам. туш нағз аз чизи хушрӯ он қадар вай намешад. ба ман рости ҳама чизаш маъқул шуд. агар барои шумоям маъқул шуда бошад, барои кор кардан чӣ хеле ки гуфтам, ҳатман нависед дӯстонам.
این بود камакак закаси мо. ҳамин чизҳои нағз заказ кардам. барои документ чихеле ки гуфтам, барои документ рафтагӣ будам. Хостам ки духтарчама мактабда пешакӣ записатсия кунам. ҳамин подготовитель ки меравад, ҳамон учительница гуфтаянд ки пешакӣ равед запис гирен ки ҷо кам мондагиянд. рафтам рости корам барор нагирифт. Бояд методисткаи духтари калони ман мебурдам ки штоби ки донанд ки ҳардуяшон дар як мактаб мехонанд. аз мо пропискамон дигар ҷо буд. Унҷа хостанд ки дар он ҷо мемонам. Ман гуфтам не, духтари калони ман дар ҳамин мактаби дигар мехонад. мо мехоҳем ки ин духтарчамам дар ҳамин монем. баъд гуфтанд ки рафта методисткаша биёр, баъд записатсия мекунем. ягон рӯзи дигар рафта баъд записатсия мегирам. имрӯз барои ифтор камтарак долма тайёр мекунам. ман ҳамин хел тайёр кардам. чихеле ки ҳама медонад тарзи печонданаша ва тарзи дарунашта чӣ дохта наша. рости қадар вақтам набуд, барои ҳамин тез тез печонда мондам. боз камакаки дигар шӯрбоча борин тайёр кардам. баъзе вақто дигар хел тайёр мекардам. имрӯз ранги шӯрбо барин кардам. бинед ҳама чӣ дарунашта дорад. камтарак лечо дохтам. ина боқлаҷонам дорад. аку ҳамин дулмоя ҳамаша дарунашта мемонаму даҳонаша мепӯшам. ҳамин хел лечо, ин лечукати дохтам ки бо сурхаки хушрӯ шавад. тамад надоштам. ҳамин хел ҳамаша мечинам дарунаштаву даҳонаша пӯшида, то тайёр шуда наша даҳонаша кушода намемонад. ин хелам бамазза мешавад. ҳатман ҳамин хел тайёр кунед. ба шумо ҳам писанд меояд дӯстонам. сабаби набудани ман дар ютуб, сабаби ки ман дер мепартоям влог. бисёриҳо пурсиданд. ҳаматон дар раҳмат ки маро мепурсед. рости он қадар чихел гум дилмонда шудам. ай ҳамин ютуб он қадар хушам нест, ё ки рамазон бошад, ё ки намедонам сабабаш дар чӣ. барои ҳамин худо хоста бошад рамазон тамом шавад, баъд иншалло влогҳои нағз ва тез тез мепартоям. ҳаматон дар раҳмат барои пурсиданатон. ина дастархони мо ҳам омода шуд. ман ҳамин хел алоҳида картошкаву сабзиёша алоҳида гирифтам ва долмоя алоҳида гирифтам. обаш камтар мондагӣ буд. баъд гуфтам кадоме ки хоҳишманд бошад. баъд ҳамин хел косада гирифта камакак дам мекашам. ин буд як намуд хӯроки омода кардаги мо барои ифтор. барои диққататон ташаккури зиёд. ба ҳамин влогамро ба охир мерасонам. хайр дӯстони азиз, дар амони худо бошед. худо нигаҳбонатон. то влогҳои оянда сарбаланду хонаобод бошем.